SolarForce.com. ассалому алайкум дӯстон азизон ҳаводорони барномаи зина ба зина. имрӯз дар барнома мавзӯи ҷолиб аст, мавзӯи иттилоот аст. иттилоот яъне чи? ахборотҳо, хабарҳо, ҳама ина дар маҷмӯъ мегӯянд иттилоот. Ва иттилоот имрӯз яке аз ғизоҳои лозимии кулли башарият аст. имрӯз агар аҳамият бидем чӣ қадар барои мо қолаю осон шудагӣ аст иттилоот. яъне ба мурури замон бо пешрафти илму технология. масалан агар дар даст телефон дорӣ, дар даст компютер дорӣ, умуман як таҷҳизоти замонавӣ дорӣ, бибин чӣ қадар пешраф ҳастӣ ва аз тамоми хабару ахборотҳои дунявӣ, дунёи муосир яъне ки огоҳ ҳастӣ. ҳатто аз таърих ҳам аз гузашта ҳам метавонӣ ки масалан ворид кунӣ дар ҳамун таҷҳизоти худот, яъне ба истилоҳ дар компютеру телефонот ба ҳамаи ҳамура мебинӣ. ва албатта агар мо ба торих агар назар бикунем, барои як мактуба равон кардан вақтҳои пеш бо воситаи масалан кабутарро роҳ мекардан, ба онҳоро яъне ки роҳ мекардан, меомӯзонидан ва ба онҳо мактуба мебастанд ва равоншон мекардан ба ягон деҳаву ба ягон масалан дигар шаҳр ноҳия. аммо баъдтар вақте расид ки баъд масалан аспҳо шудан, яъне ки аспдавонҳо шудан, баъдан оҳиста бо воситаи поездҳо яъне қатораҳо қатъ мебурданд ва баъди вай бо воситаи ҳавопаймо яъне самолётҳо қатъ. ва имрӯз бибинед ки дигар эҳтиёҷ на ба кабутар дорем, на ба самолёт дорем, на ба поезду, на ба хару асп, ба ягон чи дигар надорем, чун бозам замони мутараққӣ аст, замони яъне ки илму технология аст. бо воситаи як тӯкма пахш кардани як тӯкма дар компютер, дар телефони худ мактуби мо ба ким кадом шаҳр давлатҳои дурдасти дунё мераса, чун ирам бо саргашта мебинем ба амо илму маърифат, ба маориф. яъне агар маорифи устувор боша, маорифи дуруст дошта бошӣ, албатта ҳамаи ҳамёра метавонӣ ки дар як замон барои худот замонавӣ карда расонӣ. яъне чие ки мо гуфтем, ӯ кабутару аспу хару самолёту поезд ё аллакай рафтанд. имрӯз ҳамин шид. ва имрӯз замони иттилоот аст ки чӣ гуна иттилоот имрӯз истифода бурда мешавад. иттилоот дар китобхонӣ, дар як маълумота дастрас кардан, як маълумота ба як кас расонидан, ҳамаи ҳамира бо таҷҳизотҳои замонавӣ чӣ гуна дуруст қулай истифода бурда мешавад. мо ҳамёра камтар васеъ карда барои шумо, барои сомиёни худ расонданем ва гуфтанем ки имрӯз метавонед ки аз ҳар иттилооте ки барои шумо яъне ки муфид аст, лозимӣ аст, метавонед бо ҳамун воситаҳои таҷҳизотҳои дастии худатон метавонед ба дурустӣ дастрас кунед ва бифаҳмед. яъне мушкиле нест ки имрӯз ки шумо бисёриёд агар ки гӯед ки мо намедонистем ё ин ки мо нафаҳмидем, барои мо мушкил аст, аммо дигар и баҳонаву и василаву и сабабҳо дигар вуҷуд надоранд, чун ҳамаи дигар ҳамвор шудагианд. дигар имрӯз дар Тоҷикистон истода метавонӣ ки иттилоота аз ӯ тарафи оқёнуси дунё бибинӣ. имрӯз хабара метавонӣ ки аз дигар тарафи дунё дастрас кунӣ ва мутолиа кунӣ, бихонӣ ва бибинӣ. ҳамаи ҳамёра як таҷҳизот, яъне ки як замони илму технология ва як замони пешрафт мегӯянд ки бо воситаи ҳамаи мо имрӯз пешрафт шуда истодаем, яъне ба пешавии ноил гардида истодаем. албатта мо мавзӯъро тӯлонӣ намекунем, чун барои мавзӯи тӯл суолам карда будем ки масалан ягон чиро барои шумо мо бояд боомӯзонам ва барои ҳамаи гуфта будам ки як замина лозим аст. яъне заминаро мо гузоштем имрӯз барои кулли сомиёни худ, барои мардуме ки имрӯз мода обунанд, моро аҳамият метиҳанд, мо заминаро гузоштем, яъне он нуқтаи назаре ки лозимӣ аст
яъне ки шумо барои шумо лозим аст ва шумо метавонед имрӯз обуна шида минки даъват карда то ин ки барнома бозам ҷолибтару бозам хубтар баравад. ин буд бародаро мо гуфтем каме бирасонем ва боз як чи нуқтаи дигар ногуфта намонад ки ҳамин иттилоотам мисли дигар моеъҳо вазн дорад. Масалан об вазн дора ба истилоҳи литр, хок вазн дора ба истилоҳи килограмм, дигар ҳама чи ба худаш вазне дора, аммо иттилоот барои худаш вазне дора ки вазни иттилоота бо байт, бо мегабайт, бо дигар ҳами системаи ҳисоб чен мекунад, яъне ченаки хича дора ки аз ҳама хурди чен мекардаи иттилоот ин бит аст. Яъне бит аз истилоҳи лотинӣ маънош binary digit, яъне системаи ҳисоби дуюӣ, яъне ки ба истилоҳ як ё ин ки сифр ҳаст ё ин ки нест. ин ҳама маъноро дорад, яъне ки чие ки ҳаст ва чие ки нест. Бо ин шурӯъ мешавад ва баъдан 1 мегабайт мешавад. 1 мегабайтам баробари 8 бит мешавад ва ҳаҷми ӯ миқдори муайянеро барои худ мегирад ва яъне ғинҷоиш ҳамо иттилоота ва баъдан баъд мегабайт мешавад, баъди мегабайт килобайт ва баъдан терабайт, гигабайт, терабайт мешаванд ва ғайраҳо. Кира бояд шумо бидонед ки ҳар як чи бо худаш ҳаҷм дора, вазн дора ва ҳаҷму вазни иттилоот ин бо воситаи бит, мегабайт, гигабайт чен карда мешавад. Хоб дӯстои азиз, ин буд ки мо дар соли нав, соли 2020 сол барномаи нахусти худмона оғоз кардем барои мардуме ки сомиёну обунои мо ҳастанд ки нагӯянд ки масалан барнома нест ва барномаҳо бас шидагиянд. Не, имрӯз албатта мо як нақшҳои хубе ҷолибе дорем то ин ки барои шумо аз кулли соҳаи маориф, аз кулли соҳаи илму дониш фаҳмонадиҳо кунем, бифаҳмонем то ин ки сатҳи дониши шумо, малакаву маҳорату маърифати шумо нуфуз бива, яъне комил бива, бисёр бишава, васеъ бишава ва шумо низ дар ҳаёт пирӯзу камёб бишавед. Бо барои ҳамаи яку яки шумо пирӯзию камёбиёро насиб хоҳонам ва саломату сарбаланду то барномаи оянда. Renderforce.com